хоҷагии деҳқонӣ Аҳмад Каримов дар Тагови Путхин ҳудуди 50 сотих. Мардак хело меҳнат кардааст. Мана 1 тонна картошка гирифтааст ҳаминҷа. Меҳнат шараф аст. Мана ин мана ин дута харҳо, инҳо мошинҳои асри гузашта. Мана бо воситаи ҳамин харҳо рафту омад карда гиёҳҳое мебаранд, картошкаҳое мекашанд. Мана ин мошинҳое ки бензин намехӯрад, алаф мехӯрад. دوربینم گیرم مایلاش